сайёҳӣ дар Тоҷикистон ба воситаи маҳсулоти навии инноватсионии Портал ва барномаи мобилии Туртиҷей ба бахши бузурги саноати Traveltech табдил меёбад. таҳияи инноватсионии Туртиҷей рӯзи 17 январ дар шаҳри Душанбе муаррифӣ гардид. наздики 200 нафар намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва дигар ширкатҳои марбут ба ин чорабинӣ омаданд, то бубинанд ки платформа ва барномаи мобилӣ чӣ гуна кор мекунад. дар муаррифӣ ҳамчунин намояндагони ниҳодҳои давлатӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ширкат доштанд. Туртиҷей платформаи аввалин ва ҳоло ягона дар Тоҷикистон аст, ки дар худ хизматрасониҳои сайёҳиро ҳам барои сайёҳони хориҷӣ ва ҳам дохилӣ дар як ҷо муттаҳид мекунад. он худ агрегатори хатсайрҳои сайёҳии Тоҷикистон ва дигар хизматрасониҳои марбут ба он аст, ки метавонад барои гардишгарон ва онҳое ки ба кишвар сафари корӣ анҷом медиҳанд фоиданок бошад. платформаи мазкур ҳамчунин барои рушди ширкатҳои калон ва хурди хусусии соҳаи сайёҳӣ мусоидат мекунад. туроператорон метавонанд ба воситаи портал хизматрасониҳои сайёҳии худро бифурӯшанд ва сайёҳон онро бо як пахш бихаранд. дар платформа метавонанд сайёҳон на танҳо ба салоҳи диди худ аз ширкатҳои сайёҳии боваринок хати сайрро интихоб кунанд, балки ҳангоми ба нақша гирифтани сафар ба Тоҷикистон чиптаҳои ҳавопаймо харидорӣ кунанд, суғурта бигиранд ва кӯмаки техникӣ дастрас намоянд. барномаи мобилии Туртиҷей замимаи платформа ба ҳисоб меравад, вале дар баробари ин барои сайёҳон ва тиҷорат имкониятҳои навро боз менамояд. барномаи мобилӣ харитаи интерактивии ҷумҳурии Тоҷикистонро пешниҳод мекунад, ки он метавонад ҳам онлайн ва ҳам офлайн кор кунад. барнома аз зеҳни сунъӣ истифода мебарад, ки бо ёрии он ба харита ба таври доимӣ хатсайраҳои нави пиёдагард ва нақлиёт ворид мегарданд, ки пештар дар харитаҳои мобилӣ дигар тасвир наёфта буданд. барномаи мобилӣ ва портал агрегатори Туртиҷей суръати рушди сайёҳиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон тезтар мекунад. ин барои баланд бардоштани обрӯи давлат дар назди сайёҳон аз тамоми ҷаҳон кӯмак мекунад. ҳар як истифодабарандаи барномаи мобилӣ ё сомона имкон пайдо мекунад, ки фақат бо як пахш ба Тоҷикистон сафар намояд. тиҷорати ватанӣ бошад, имкон пайдо мекунад мизоҷони нав ба навро ҷалб намояд. роҳандозии Туртиҷей барои Тоҷикистон ин қадами нав дар роҳи рушди сайёҳии ватанӣ аст.